ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Пеш аз навора сар кардан ба шумо анами канали бонуи тоҷика шинос мекунам. Дӯстони азиз, обуна шавен, ами канал дуроен, пушаймон намешен. Ҳама намуди пухтупазо да каналшон бо забони тоҷикӣ фаҳмондагиян. Ҳама секретое ки ҳами хел дар пухтупаз ҳастай, дар хӯрокпазӣ, дар тамоми чизе ки ҳунаре ки хучон доранд, секретош хати гуфтагиян, чихел ҳамара одди када бо фаҳмондагиян. Дӯстони азиз, дар омада аз номи канали мо салом расонен. Дар комментария ссилкашона закрепид мекунам. аз даромадагитон пушаймон намешавен. ҳамхе каналҳои нағз аз бонуи тоҷик буромадестай, даромада як дастгирӣ кунен. Канали дар корияй барои ҳамаи шумо. Инам хе пухтупазои хушрӯ дорам дӯстони азиз. И як идея меша барои шумо медароин амҷа ягон чизе ки осонака мебинем бо ҳамаша бо забони тоҷикӣ фаҳмондагиян. Рецептош хати тамошо мекунем, барои оилаи худтон тайёр мекунем. дӯстони азиз, барои шумо торти черепахара тарзи тайёр намуданша нишон метиҳам. Як хоҳиши подписчики мо буд, дер боз интизор будани рецепта тамошо кунем. Баҳри шумо ҳамаша фаҳмондагиям. анамиҷа мода пиёлаи шакара бинем пур неста. 180 грамма имҷа шакар пиёла пур намешава. Ва ордаам бинен 200 грамм орда, як пиёла пур шудагия, беҳад пури ки бисёрай. Иҷада ма 3 кошук равган гирифтагиям, 6 дона тухм, равгани Олейна иҷа, ами растительни масла, обични Олейна 3 кошуқай. Бисквит монда ҳами Олейнара истифода мебарем. Баъд разрыхлителя як пачкаша ҳамаша намеандозем. Разрыхлитель як кошук меандозем басай. барое ки разрыхлители ҳози ма гирифтагӣ беҳад бисёр дора пачкаш. анам хе 6 дона тухма, зардию сафедиша як ҷоя мекунем. шакара ҳамроҳ мекунем. аввал камтар намак меандозем. камтарак мезанем, ба шакара ҳамроҳ мекунем. намак андохтам. бинен чӣ хел мешава. вақте ки ҳами сахт шуд, сафед шуд, ҳами ғавсии тухм, баъд меандозем. миксера ки мекшем ба орду разрыхлителю равғана баъд меандозем. ва ҳамаша фаҳмондагиям. оҳиста оҳиста нишон метиҳам ки шумо хушрӯ бифаҳмен, тайёр кунен. қинӣ надора, ягон ҷош ҳама метавона ин рецепти осонакай. ман ҳамин рецепт чанд сол шуд торти черепаха тайёр мекунам. ана ҳозир ма барои шумо нишон додам бо ҳамин роҳҳои осонша. бисёр одамон намефаҳманд, миксера ҳамахе кам мезананд. барои миксерои ҳамин дастӣ мощностиш пасттарай. мо бояд 15 минут бори ҳамахе миксер кунем то сафеди ҳамин ғавз шудани ҳамин тухма. агар ки миксерои планетарни боша, чашкадоро, ами мощностиш баланд боша, 800-900 волт, 1500 волт ҳастай. баланд боша, шумо дар 2-3 дақиқа ҳамхалӣ мекунен, мезана, тайёр метиҳад. ана ака дӯстони азиз, тамошо кунен. ина мехе орда гуфтам 200 грамма, як пиёла пур мешава. мехали 3 кошук дохта ба элакча мегзаронем, барое ки элакча бо хали амехе нежни орда мебурора, барое ки ихел агар яки дозем кулача мемонад рынжда вапше қин мешава кофтанаш. мо бояд ҳамехе нозук буковем ки аралаш шава. як хали раҳ қати мековем да, хали ай ҳарсиш кофта намегирем, барое чи ки тестамон паст мешава. тухм ҳаме хел баланди воздушни омадагие ба миксер задагие, бояд мо падёми ҳамира гум накунем. ҳами хе хушрӯи мекунем ки ҳам орд аралаш шаваю, ҳам тестамон паст нашава. разрыхлителям андохтем, равғанша охирон меандозем. шумо тамошо кунем ки ман чӣ хел мекунам равған андозиша. ҳами хе да теста намеандозем, барое ки аралаш кадан мегирем, ба тестамон паст мешава. кам тарак ами тестамона мегирем, отдельно қати равған аралаш мекунем. нигоҳ кунен. инами хел равғана андохтем, иҷада осонтарай аралаш кунем, барое ки теста камтарай. камтар ки ковемам уқа безеб намеша. дар обши ҳамин теста меандозем ва ҳамхе оста як ҳамроҳ мекунем, ҳамаша аралаш када мемонем. бисёри баъдам наковем. духовкара пешакӣ гирон монен.
200 градус касе ки бо қуввашон паст боша 200 монед, қувваи нормали боша 180 бимонед. барои итнукакай тезда мепаза торт черепаха инами кулчоҳош тезда мепаза. баъд як чизи дига дӯстони азиз, шумо духовкада дар мобайн намонед. ҳами бисквита мобайн ҳастай бо камтар якта боло ҳастай ку ай мобайн болои бадам набоша якта боло ай мобайн бимонед. анамуҷада ба падёми бисквит хушрӯ метия. беҳад барои бисквит савол бисёра. иншоалло ма рӯзои наздикда якта бисквитни корж нишон метиҳам барои шумо. иҷода сметанаи 20%, яъне 1 килоай ҳамаша ма андохтам. 1 пиёла шакар қатӣ. идав пиёламон пуртарай шакараш, барое ки як чилик бори камтар боша 180 грамм меша пиёлада. агар як пиёла пур боша 200 грамм мешава шакар. бисёри ба шакар наандозен, анамхе аралаш кунен, дар холодильник мемонем ша меиста крем. иҷода мо коржомон дар духовка буд, мо сметанаву шакара амхе якҷоя кардем ба қошук дар холодильник бо абрад намондум, барое ки шакарш об меша дар хинаки амхе меиста. баъд кремкнида мебурорем, як бор бо ба қошук мекоем, мегирем торт монда мешакем. бисёри бадам накунен. ҳами шакараки агар шакар ҳами 1 килода 200 грамм гуфтагиан ё я стаканои 200 грамма боша яктаам хали андозе. шакар бисёри бад шуд ба ҳастай савол додамада ки чӣ ба ами сметанамон суст мешава. ба қошуқам кадем суст шуд. ба ҳамҷода барое ки шакара бисёр меандозен, шакар бисёр об мебурра, об ҷудо мекунад. сметана 20% равғанокиш кама, ай ҳамун ҳисоб тезда сусти бад меша. нормаш қати андозен суст намешава. инам хе коржо пухтеста якта мегирем ша. ин камтар ҷӯшай, гармай, гирифтанаш қиинтар шудистай. ихе тагш да ухо часпидагӣ нест ки гӯем ки ма қиини бад гирифтестаму камтар ами тефлонои бумагамон акнавай духовка бировардагӣ гармай қапида нашудестай. хел осонакай ида намечаспаранг коғазбори бо ира як бор ҳами хел тоза мекунам нашушта боз раза дигариша меандозам. ман хали сета дорум, алишкада тез мепазам. ҳами се паток шуд, пухтем. баъд ма оз иҷода нишон метим анамқа омад. иҷода 4 почаи ҳамо черепахара кардума, якта сарша сари черепахара камта паҳмтар кардам дар тарелкана отдельни мондагим маълумай худаш. бинен сметана шакараш андохтем, ина бинен ҳечи суст нашуд. ҳамун хе хушрӯ даже дар холодильник истодагиай об шуд. мо ҳами як бор аралаш кардему гирифтем, тамом, миксер намезанем. инами хе ма сборка торта мекунам. инами хел гирду ба гирд аввал ҳами гирдша мечинам ки ровни биёя. охирда ба мобайнша мемонам. яку мобайна намонен, барое ки ба гирдошда мекунен, ай ҳамаи падложка уже мебуроя. аввал ай гирдош сар мекунӣ, ай ҳама роҳи осон. ба калонуша аввал аз ами тагш монед. калонуша аз тагш монену ба майдатароро аз боло мондаан мегиренам, хе мечиненша. вақти монда худаш бо маълум шудаан мегира. ҷое ки холияй бо ай параш мемонед. ҳамаш бо роҳи осонай. дӯстони азиз, раҳмати калон, ҳазор раҳмати калон ба ҳамаи шумо. бо дастгирии шумо мо 7000 шудем. ҳамаш бо дастгирии шумо. фақат шумо дастгирӣ кунен, подписатсия кунен. касе кардагӣ нестай, ҳами обуна подписатсия мешава, кардагӣ нестай, обуна шавен ки ҳам видеои мо агар обуна набошед намебиёятон, аз видео қафо мемонен. баъд лайкам бимонен, ҳамеша ҳам дастгирӣ кунен, лайк монен, то ки як бонуи дигарам бубина, ҳам хел чизора ёд гирам барои хуҷон. баъд дӯстони азиз, бо ҳазор раҳмати калон барое ки беҳад бисёр комментарияда пурсиден аҳволи мора, мо чӣ ҳастем, мо дар давлати Қазоқистон зиндагӣ мекунем. беҳад бисёр дар WhatsApp пурсидан, дар комментария пурсидан. ҳазор раҳмати калон ки фикри мора карден, ғами мора хӯрден. аз ҳамаи шумо миннатдорам. беҳад бонувони мо бонувони ғамхоранд.
модари тоҷик, модари кадом зане ҳами боша хайб иҷада бо бисёр тамошобини мо аз ҳамаи ҷо ҳастанд. Дӯстони азиз, ҳазор раҳмати калон ба ҳамаи шумо, ба бонувони тоҷикам, ба бонувоне ки тамоми давлате ки мара тамошо мекунам, комментария менависам. Ман медонам аз кадом давлатоанд. Ҳаматонда ҳазор раҳмати калон барое ки дастгирӣ мекунен, ихе суханои нағз менависен, бо барое ки пурсиден отдельно личкада якта ҳам пурсидаган, ҳам да комментария. ҳазор раҳмати калон. мо тинчем, худо ба шукр, ҳамаш тинч шуд, тинҷия ҷои мо. ҳамақай ки интернет надорем. Интернет мо нами 5-6 рӯз шудак мекушанд, нами 1 соат 2 соат лимит додести, анози успед намекунам барои ҳамун видео камтар дертар шудестай. бо ки интернет нақс шуд, бо тез мепартон. ҳазор раҳмати калон. Ба як сухани дига дӯстони азиз, якта комментария аз Турсия нигоҳ мекунам. Бонуи тоҷики худмонай пурсидан ки ҳамис гӯшони молоко да Турсия да куҷоиш боша, да Турсия боша истифода мебурдагиҳо. Да комментария ма кадоме ки боз аз Турсия нигоҳ мекунанд, нависен ки гӯшони молоко да кадом магазинош мефурӯшанд. барое ки пурсидан ва ё наёфтиян, шумо тонен да комментария нависен, хучон мебинанд, мехонанд да куҷоҳо ҳастай ва ёрам рафта харидорӣ кунанд. дӯстони азиз, анами хел ман и глазура худам тайёр кардагиам. подписчикои нави ман, агар рецепти глазур дар кортон боша, ман да описании рецепти торта менависам, амуҷа силкаи глазур менависам. дароен анамҷада ман глазура чӣ хел тайёр мекунам нишон додагиам. какао, шир, шакар ва растительни масла меандозам да глазуру. анами хел сиёҳ ранги шоколад меояд. иҷада камтар ами мишок ман пештар барои торти муравейник мишок ма камтар калонтар хеле сурохша када будам. барои ҳамун хеле камтар глазури ма ғавсарак шуд. бояд ҳамиҷада мишока камтарак сурох кунем ки хеле борик бирояд. ма барои торти муравейник ки гуфтам сурохиш калонтар бошад, кремш бисёр ами глазуриш тори торда маълум шава, калон када будам. мишоком тамом шуда буд ами одноразовиё. баъд ҳами хел зарур будам, дига мо амиҷо набуромадем ки харидорӣ кунам. инам хел торти черепахара ма тайёр мекунам. беҳад и торт мулоим мешава. 1 соат 1.5 соата аллакай бинен крема чӣ хел кашидестай худашда. ПИЦЦА мекуна, сметана тез да ПИЦЦА мекуна, беҳад бамаза мешава. и торти тез тайёрай. 2 соата анам хел ПИЦЦА када хушрӯ тайёр мешава. мебуремша тамошо кунед чӣ хел мулоим шудагиай. ям хел рецепти осонай дӯстони азиз. бисёр ами подписчикон менависанд барои креми торт. ин ами крем беҳад креми бамаза мешава. бо ҳастай ма ба ҳами сметана шакар намеандозам. 1 сгӯшони молоко да 1 кило, 1 сгӯшони ами 380 грамма қитичаша я банкачаш меандозам. сгӯшонкои ғавси хушрӯ боша. бо беҳад вай таъмаш дига мешава. набинед сер креми бамаза омадаге. ами хел сгӯшони ва сметанам аҷоиб крем бамаза мешава. ваям ба кошук аралаш мекунем. ихе ба миксер намезанем. и сливки нестай ки миксер занем бо сахт шава. ин ами хел худаш ПИЦЦА мекуна аҷоиб креми бамазаҳай. ина қабатошам бинен. ҳар я ҳами коржаш дарунаш пузирки дорад. хеле мулоими коржа худон бинен чӣ хел пузирки нежни омадаге. тестаи бисквитай. иншоалло рецепти классический бисквит барои шумо пешкаш мекунам. интизор шавем видеои ояндада, барое ки бисёри навистагия ки ай мо дам намекуна. ма беразрыхлителям кадагим да каналам ҳастай дам кадагия беразрыхлитель. ана бо ба разрыхлителям ки рецепте ки аввал ма тайёр мекардам ба ҳамин ма бисквит пазира ёд гирифта будам, барои шумо нишон метиҳам. иншоалло интизор шавем. анам хел мулоим омадагия худаш маълумай бе ягон гуфтани ма. дӯстони азиз, иҷода тарзи тайёр намудани як намуд ПИЦЦАИ бо лаззат, ПИЦЦАИ осонай, рецепти навай. 1 қошуқ шакар, 1 қошуқча дрожж, 1 қошуқ намак, намаки майда. инамиҷа 1 пиёла пур об нестай, оби ширгармай, барое ки дрожж меандозем, оби хунук намеандозем. иҷода оливкови масла дар корай мода барои тесташ. 1 пиёла ордай уҷода 200 грамм ордай.
инамҷа шакар, намак, дрожж якҷоя карда будам. Ҳам хе аралаш мекунен. Оби гармакай, хали хнукак нестай. Ширгармаки хушрувай об монд, тайёр кардаги мондум. Баъд бинен ами 3-4 қошуқ оливкови масла андохтам. Орд хати. Тестара беҳад мулоим мешурем. Тестае ки ягон хали сахт мешурдаги бори нестай. Тестае чагалдак мекунем, ҳамуда монанд. Систиш да тестае чагалдак монандай. Мулоимакай. Иҷа кам тарак тестамона бинен. Систи баъд нестай қарак оби дига андохтам. Яду қошуқи дига об андохтам. Бе орд дига ҳаму орди андохтагимон. Ҳамиха дам мепартоем ша иҷада сирай. Сира тёрка кардам. Беҳад сире ки ҳами пиццада мега ҳам хали сирояй. Иҷада ма гирифтам томат, кетчуп, майонез, баъд кам тарак соевии соуси, якта чеснока майда реза кардам. Чеснока ҳамҷа реза кардагим. Таъмаш мебурай, бо болаззат меша. Иҷада помидору колбаса. Тестамонам расидай дӯстони азиз. Систиша нигоҳ кунен. Ҳами агар хамири пиццатона бихоҳен чӣ қадр мулоимак биёяд, анамиха систак мешурен. Барое ки пиццара сахт кунӣ безеб мебиёяд. Ма ба хамири килча мекунам, ваям нормални мебиёяд. Бо ин намуд рецепт қати беҳад мулоим мебиёяд. Ами пиццара бардошта намеша, вай мулоим меша. Пиццаи мулоими мягке. Ай хамир вобастагӣ дорад. Хамир ки сахттар шуд, бо ҳамон қадар ваям сахт мебиёяд. бо ҳастаи ПИЦЦАИ песочни ҳастанд, разрыхлитель қад тайёр мекунем. Камтар сметана айваям ма мекунам. Ма чанд намуд мекунам. Иша якум бор кардам. Беҳад мада маъқул шуд дӯстони азиз. Барои чӣ? Барои мулоим омад. Ма чизи мулоима нағз мебинам. Духовкада мондам. Камтарак истод я 2-3 минут хамирша бинен камтар сахт шуд. Баъд болошда гирифтам анами ки соуси ки тайёр кардам. Соуси ки кетчуп дора, томат дора, чеснок дора, майонез дора. Болоштам хел ҳамаи ҷошта мешакам. Ҳамаша ки ҳамихе болоша мешакам мемонам. Колбасаво помидорам ҳамихе болошта ҳамаи ҷошта яхел када мемонам. Баъд духовкада мемонем. ҳарорати 250 градуста мемонам. инам хел камтар ки духовкада пухт, барои ки як бор хамирш пухтагие и дуюм борай. Бо камтари дига мемонем, ба сеюм бор мебурорем. Сеюм борада сирмона болошта полностью мерезем. Беҳад сирша бисёр кунен, ҳамоқа бо маззаш хушрӯ мебиёяд. бо дар канали ма чандта пиццаи дигарам ҳастад дӯстони азиз. Инам ҷамондум бинед камта сирхак шуд. Ровардам сирша мемонам, барое ки бисёри баъда духовка дар кор нестай, хамири мо аллакай пухтагиай. ҳамха сирша бисёр мекунем. И именно сире ки барои пиццаҳай. Сири моцарелла мекунем. Ида ма моцарелла нагирифтам. И сире ки специально барои пиццаҳай. инам хали сира ҳамаи ҷошта яхел мекунем ки ҳамаи ҷош сир биёяш. ина дӯстони азиз барои шумо тайёр кардам. бинен рецепти осонай бо мулоимишост тамошо кунед. беҳад мулоимай. амҷа ма камта саросима шудам. каҷалатарак буридамша. ина бинен қапидаш намеша. ду даста мебигириша. ай мулоимиша. сиршам бинен чихе беҳад сире ки мулоими об мешудай. инамхе дӯстони азиз, бо мо бошед, дастгириро фаромӯш накунед. то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. ҳазор раҳмат барои дастгиритон, барои тамошотон.